این مسافران منتظر آنند که نشست یا پرواز هواپیما کی صورت میگیرد. با دلیل فرآمدن تمن در فضای شهر دوشنبه چندی از هواپیماها نتوانستند سر وقت در فرودگاه بین‌المللی دوشنبه پایین شوند. چنین وضع باعث شده است که نشست برخی هواپیماها شب 2 به 3 ینور نخست در فرودگاه کولوب و بعدا در دوشنبه صورت بگیرد. اردشیر علیف مسافر خط‌سیری میونخن دوشنبه را بیشتر سطح خدمت‌رسانی شرکت هواپیمایی نگران نموده است. ما шаф омадем соатҳои сеф мондем, соати 11 лакай парвоз кардем. Ягон хизматрасонӣ аз тарафи ширкати Somon Air ба мо дода нашуд. мо чанд бор занг задем, ба ҳар як рақами дода шуд. ягон кас ворид намешавад, мегӯяд ки намояндаи шумо нест, ҳамин сабаб мо шуморо ба ягон ҷо бурда расонда наметавонем. тимур бандишоев масъули бахши иттилооти ширкати Somon Air гуфт ин масъаларо мебинанд ва баъдан шарҳ хоҳанд дод. дар посух ба ин пурсиш ки оё бо далели фаромадани туман парвози ҳавопаймоҳояшон ба таъхир мондааст, кӯтоҳ посух дод ки шояд аз ҳамин сабаб бошад. дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе гуфтанд вазъ аз онҳо бастагӣ надорад ва бо мусоид шудани ҳаво аллакай парвозҳо аз сар гирифта мешаванд. вале бархе сокинон ки ба пешвози наздиконашон омадаанд ҳанӯз мунтазир буданд. бояд биёяд душанбе биёяд. соати чанд? соати 10 шаб гуфтанд, ман ози рӯз шуд охи шаб омадем ҷиддат кардем нашуд. сабаби дер шудан ин навобаста ба ин коркунои инҷа аст. боди ҳаво ки абрнок буд, барои ҳамин самолётҳо таъхир ёфтанд ва ино ҳама вақте ки боз мепурсидем ки кай мешавад, мегӯ ки ҳамин ҳаво ки нақз шавад, ҳатман самолётҳо меоянд, мо шуморо эълом мекунем. таъхир дар парвози ҳавопаймоҳо дар фурудгоҳҳои кишвар дар гузашта низ борҳо сурат гирифтааст ки ба дунболи сар задани чунин мушкил шикояту нигаронии мусофирон ҳам аз сатҳи хидматрасонии ширкатҳо садо дода буд. феълан ягона ширкати тоҷикистонии фаъол Somon Air аст ки борҳо барои монополияи бозор мавриди интиқод қарор гирифтааст.